талаби сенаторони амрико аз тоҷикистон дар бораи хабарнигорони озодӣ. бозгашти беш аз 700 донишҷӯи тоҷик аз қирғизистон. филми Абдулло Ғурбатӣ ба ҷашнвораи Қазоқистон роҳ ёфт. таркиш дар назди сафорати Русия дар Кобул. 2 дипломати рус кушта шуданд. кумитаи равобити хориҷии Сенати Амрико аз мақомоти Тоҷикистон хостааст омилони озору азияти хабарнигорони Радио Озодӣ ба ҷавобгарӣ кашида шаванд. дар изҳорот ки рӯзи 2 сентябр дар Твиттер нашр шуд гуфта мешавад, Тоҷикистон бояд ба кормандони Радио Аврупои Озод Радио Озодӣ иҷоза диҳад ки рисолати касбии худро барои озодона расонидани воқеият иҷро кунанд. ёдовар мешавем ки замони нооромиҳои моҳи майи имсол дар вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон кормандони Радио Озодӣ рӯзи 17 май баъди суҳбат бо рӯзноманигор Улфатхони Мамадшоева ки дертар боздошт шуд латукуб шуда ҷиҳози кориашон мусодира гардид. шоми 28 май марди ношиносе дар кӯчаи Лоҳутии пойтахт ба хабарнигори Радио Озодӣ Мулло Раҷаб Юсуфӣ таҳдид кард ки агар аризаро бозпас нагирад бояд дар бораи саломатии аъзои хонаводааш фикр кунад. Ҷейми Флай, президенти Радио Аврупои Озод Радио Озодӣ низ рӯзи 31 август дар номае ба раис ҷумҳури Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон аз мавҷи нави озору азият ва талошҳо барои монеагузорӣ ба кори хабарнигорони Радио Озодӣ эътироз баён кард. то ба ҳол вокуниши раис ҷумҳури Тоҷикистон дастрас нашудааст. ба изҳороти кумитаи равобити хориҷии Сенати Амрико низ мақомоти Тоҷикистон дар ин 3 рӯзи баъди нашри он то ҳол вокунише накардаанд. баъди тақрибан 2 соли бастани марз аз ҷониби Қирғизистон барои шаҳрвандони Тоҷикистон беш аз 700 донишҷӯи тоҷик барои идомаи таҳсил ба Тоҷикистон баргаштанд. хабаргузори Азия плюс бо истинод аз Вазорати илм ва маорифи Тоҷикистон навишт ки аз ҳама бештар донишҷӯёни курсҳои болоӣ ки аз Қирғизистон баргаштанд хостори идомаи таҳсили худ дар Донишгоҳи давлатии тиббии Тоҷикистон ба номи Абуалӣ ибни Сино, Донишгоҳи миллии Тоҷикистон ва Донишгоҳи давлатии тиббии Хатлон шуданд. ба иттилои манбаъ ҳолатҳое ҳам будааст ки бархи донишҷӯёни ба донишгоҳҳои Тоҷикистон роҳхат гирифта бо мақсади идомаи таҳсил тариқи давлати сеюм боз ба Қирғизистон сафар карданд. гуфта мешавад ҳамарӯза аз 5 то 10 муроҷиати донишҷӯёни тоҷик ки дар донишкадаву донишгоҳҳои Қирғизистон таҳсил менамоянд ҷиҳати бозпас гирифтани ҳуҷҷатҳои аслӣ ба вазорат ворид мегардад. ёдовар мешавем ки 31 майи соли 2021 пас аз даргириҳои мусаллаҳонаи охири моҳи апрели ҳамон сол Қирғизистон марзҳояшро ба рӯи Тоҷикистон баст. дар натиҷа садҳо донишҷӯи тоҷик натавонистанд барои идомаи таҳсил ба ин кишвар баргарданд. ҳарчанд рӯзи 22 октябр муовини раиси Девони вазирони Қирғизистон Эдил Байсалов дар Твиттер навишта буд ки кишвараш сарҳадро барои донишҷӯён аз Тоҷикистон боз кард, аммо донишҷӯёни тоҷик то кунун натавонистанд ба ин кишвар рафта таҳсилашонро идома диҳанд. як филми сохтаи Абдулло Ғурбатӣ, рӯзноманигори боздоштшудаи тоҷик, ба ҷашнвораи байналмилалии филмҳои кӯтоҳ дар Қазоқистон роҳ ёфтааст. ғолибони ҷашнвораи филмҳои кӯтоҳи Байконур рӯзи 9 сентябр муайян мешавад. филми Абдулло Ғурбатӣ ба номи хеле бузург дар баробари 17 филм дар ин ҷашнвора ҷой дода шудааст. Абдулло Ғурбатӣ ба иттиҳоми ҳамла ба кормандони пулис ва ҳамкорӣ бо ҳизби Наҳсати Исломии Тоҷикистон моҳи июни имсол дастгир шуд. худашу наздиконаш иттиҳомро сохта медонанд. дар назди сафорати Русия дар шаҳри Кобул имрӯз пеш аз зуҳр таркиши шадид рух дода дар натиҷаи он наздики 20 нафар кушта ва захмӣ шуданд. ба иттилои рӯзномаи 8 субҳи Афғонистон бештари кушта ва захмӣшудагон донишҷӯёне ҳастанд ки барои дарёфти виза ба бахши консулгарии сафорати Русия дар Кобул рафта буданд. манобеи рӯзнома таъйид карданд ки ҳадафи аслии таркиш бахши консулии сафорати Русия дар Кобул будааст. бино ба иттилои хабаргузории РИА Новости дар пайи таркиш 2 дипломати сафорати Русия кушта шудаанд. аз ҷониби ҳукумати Толибон дар мавриди ин таркиш ҳеҷ шарҳе ироа нашудааст.